собиq rais ҷумҳури Qozog'iston Nursulton Nazarboyev аз poytaxti Rusiya дидан кард ва дар он ҷо бо Владимир Путин мулоқот варзид. дар ин бора аҷонси ТАСС бо истинод ба котиби матбуоти Кремл Дмитрий Песков хабар дод. таври Песков изҳор дошт мулоқот хусусӣ буд. Назарбоев воқеан дар Москва буд ва бо Путин мулоқоти комилан хусусӣ дошт, гуфт Песков. сухангӯи Кремл муҳтавои мулоқот ва ҳадафҳои онро ифшо накард. дар шабакаҳои расмии собиқ раис ҷумҳури Qozog'iston дар бораи сафар ба Москва ва мулоқот бо Путин чизе гуфта нашудааст. Нашрияи Qozog'istoni Ulus Media қаблан қайд кард ки мулоқоти ғайрирасмии Путин бо Назарбоев рӯзи 19 декабр бо ташаббуси собиқ президент сурат гирифтааст. рӯзи 18 декабр шабакаҳои телеграмии Русия навиштанд ки Назарбоев ба Москва ташриф кардааст ва мулоқот бо роҳбари Русия дар назар аст. Ясно всем, опять каждому, что существуют третьи силы, которые гарантировали эту свободу и неприкосновенность Назарбаева. Нурсултон Назарбоев, ки пас аз рӯйдодҳои моҳи январи соли 2022 аз қудрат барканор гардид, хеле кам дар назди мардум баромад мекунад ва зоҳиран аз он метарсад ки режими нав ба шикори анъанавӣ барои кишварҳои Осиёи марказӣ шурӯъ мекунад. шикори анъанавӣ ин аст ки режими нав барои тамоми нокомиҳояш режими қаблиро айбдор карда, тамоми молу мулке ки ғайриқонунӣ ба даст оварда шудааст мусодира карда ба ҷавобгарии ҷиноӣ мекашад. Все эти возможности для удержания власти. То есть ложь, манипуляция, репрессии, они в нужных дозах идут в некоторой степени. Нашрияи ведомостӣ қайд мекунад ки мулоқоти пешинаи Путин бо собиқ президенти Qozog'iston моҳи июни соли гузашта чанде пас аз райпурсӣ дар Qozog'iston дар Москва баргузор шуда буд ки дар натиҷаи он тамоми ишораҳо ба раис ҷумҳури аввал ва имтиёзҳои муқарраршудаи ӯ аз қонуни асосӣ хориҷ карда шуданд. тавре ки независимая газета бо истинод ба андешаҳои коршиносон менависад, баъдан Назарбоев бо мақсади ба даст овардани дастгирии раҳбари Русия дар масъалаи кафолатҳои шахсӣ ба Москва ташриф кардааст. Момент, когда вы получаете всю полноту власти, он же потратил 2 года на усиление своих позиций. Надо было постепенно провести выборы в парламент, переписать Конституцию, убрать оттуда пожизненное председательство в Совбезе Назарбаева. Потом он потратил время на усиление своих позиций. И сейчас с позиции более комфортной, признанной на международном уровне как президент Казахстана, когда уже меньше всего угрожает ему, он уже может себе позволить этот выпад, и в том числе в адрес Назарбаева, которому он сейчас обеспечивает гарантию, сказать «уходя, уходи». қобили зикр аст ки Назарбоев нахустин раис ҷумҳури собиқ дар Осиёи марказӣ нест ки аз Москва кафолати амниятӣ мепурсад. бо ҳамин ҳадаф собиқ раис ҷумҳури Қирғизистон Алмазбек Атамбоев, ки он замон аз таъқиби ҳукумати нав метарсид, соли 2019 ба Москва парвоз карда буд. Откуда, как я полечу, во сколько это решает приглашающая сторона. А кто вас приглашает, все-таки, если не секрет? Ну, вы знаете, я вот забыл спросить, можно ли мне называть, кто приглашает? Ну, кто-то приглашает. В России у меня много друзей. Назарбоев дар замони ҳукмронии худ шаъну шарафи нисбии сиёсиро нигоҳ дошт ва ба чоплусӣ нисбат ба Русия роҳ надод. ҳоло бошад вазъият тағйир ёфт. дар аввали моҳи гузашта китоби Назарбоев «Ҳаёти ман аз тобият ба озодӣ» ба таб расид, ки дар он яке аз бобҳо ба президенти Русия бахшида шудааст. Назарбоев дар он Путинро ҳамчун марди сухан ва кирдор тавсиф карда, гуфтаҳои президенти Русияро дар робита ба густариши НАТО такрор кард. Назарбоев қайд кард ки роҳбари охирини Иттиҳоди шӯравӣ Михаил Горбачёв ваъдаҳои дар бораи он ки НАТО ба сӯи шарқ густариш нахоҳад ёфт, ҳуҷҷатгузорӣ накардааст ва гуфт ки Ғарб ба осонӣ аз ин ваъдаи лафзӣ дур шудааст. All allies agree that NATO's door remains open. That it's only for allies and Ukraine to make decisions on membership. Russia does not have a veto. And all allies agree that Ukraine will become a member of NATO.